салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Хави хато накард. Маҳз бо ҳамин се калимаи асосӣ навори имрӯзаро оиди бозии ҷавобии даста бо Наполи дар даври якҳаштниҳои Лигаи Чемпионҳо шурӯъ мекунем. Барселона дар иҳотаи 50 000 мухлиси худ тавонист ки ғалабаи зеборо ба қайд гирад ва роҳи худро ба якчорфинал ҳамроҳ созад. Бозӣ дар дили шаб баргузор шуд ва аксарият онро тамошо кардан натавонистанд, вале боке нест. Мо ҳоло оиди бозӣ ва суханони мураббию бозингарон баъди бозӣ рӯй меорем. Аз шумо бошад як лайки ройгон ба хотири дастгирӣ аз навор бошаду бас. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Барселона дар бозии ҷавобӣ бо Наполи тавонист ки ғалабаи зебоиро ба қайд гирад. Хави дар интихоби ҳайат муваффақ шуд ва ғайр аз ин натиҷаи олиеро ба қайд гирифт. Бори нахуст нилнориҳо дар ҳайати худ дар Лигаи Чемпионҳо ду бозингари зери 18 соларо бароварданд ва корашон ҳам омад кард. Гапсари Кубарси 17 сола ва Ямали 16 сола меравад. Дар умум бошад ҳайат барои бозӣ бо Наполи чунин буд. Дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Кубарси ва Раухо дар марказ, Кунде ва Кансело дар канорҳо, гундаган Кристенсен ва Фирмин Лопес дар нимҳимоя, дар хати ҳамла бошад Рафиня, Левандовски ва Ямал ба майдон баромаданд. ҳамеша дар вохӯриҳои ин дастаҳо аз ҷониби ҳарду даста гол зада мешавад ва дуэли дишаба низ истисно набуд. Наполи аз ҳад зиёд ҳавасманд буд, аммо каталониҳо таъну пурқувваттар буданд. нақшаи Хави барои бозӣ кор кард ва нилнориҳо ду голи тезкорро ба даст оварданд. аввал Фирмин Лопес бо зарбаи худ бо муваффақона ҳисоби дидорро боз кард ва сипас пас аз бархурди тӯб ба тири дарвоза аз зарбаи Рафиня, Жоу Кансело комёб шуд то ҳисобро 2-0 ба фоидаи нилнориҳо гардонад. Виктор Осимхен аз байни меҳмонон хело кӯшиш мекард, аммо муҳофизатгарони Барселона ӯро борҳо ба доми офсайд меандохтанд. бо вуҷуди ин Наполи қаҳрамони дигар пайдо кард. дар охири нимаи аввал Амир Раҳмонӣ ки худи ӯ ин ҳамларо оғоз карда буд, тафовути голҳоро камтар сохт. дар оғози нимаи дуюми бозӣ Барселона ташаббусро ба даст гирифт. Наполи ба андердог табдил ёфт ва бо талоши зиёд дар охирҳои қисмати дуюми дидор буд ки Ламин Ямал тӯбро ба дарвоза ворид сохт, аммо ин гол аз сабаби офсайд бекор карда шуд. баъдан Серхио Роберто ҳамлаи мизбононро ташкил кард ки бо зарбаи дақиқи Роберт Левандовски ба анҷом расид. ин комбинатсия монанди десерт пас аз таом барои мухлисон гашт. дар вақти боқимонда меҳмонон ҳарчанд талош мекарданд, аммо ҳисоб дигар тағйир наёфт. Барселона бар Наполи пирӯзии боваринок ба даст овард ва ба чорякфинали Лигаи Чемпионҳо баромад. силсилаи бурноки каталониҳо идома дорад. ана Наполи аввалин маротиба таҳти роҳбарии Франческо Калцона шикаст хӯрд. ман хеле хурсандам. мо ҳамагӣ аз бозӣ розӣ ҳастем, чун рақобат олӣ гузашт ва даста қариб ҳамеша идораро дар даст дошт. ман қайд карда будам ки қарори ман сабаби қадами баъдиро гузоштан мешавад ва инро шумо шоҳид шуда истодаед. одамон бад будани ҳолати моро гап мезаданд, вале мо ҳамчун даста рушд карда истодаем. давоми мавсим аксари критикаҳо беасос ба мо равон карда мешуд. мо нишон дода истодаем ки дастаи мусобиқоти аврупоӣ ҳастем. имрӯз ҳайат бехато кор кард. Кубарси ба таҳлука намеафтад. ӯ ором аст ва кораш бо тӯб бехато асту ҳолатҳои лозимаро ба бор меорад. тамошои бозиаш афсонавӣ мебошад. ман хушбахтам. шаби фаромӯшнашаванда барои мо, чунки пас аз 4 сол мо дар марҳилае қарор дорем ки даста сазовораш аст. хело хурсандам ва аз ин лаҳзаҳо лаззат мебарам. имрӯз мухлисон то охир бо мо буданд ва онҳо барои мо хело муҳим мебошанд. Пау Кубарси беҳтарин буд. ӯ аз рӯзи аввал бо бозии орому бехатои худ моро ҳайратзада карда буд. мо мехоҳем чунин бозингарон то охири корнома дар даста боқӣ монанд, чун онҳо ба мо зарурӣ ҳастанд. ман метавонистам гол занам, вале ҳолат барои пас ба Роберт мувофиқтар буд. аз асист карданам ҳам қаноатманд ҳастам. ин яке аз беҳтарин рӯзҳои ҳаёти ман буд. мо пас аз 4 сол дар чорякфинал ҳастем ва ҳамаи мо аз коре ки дар бозӣ анҷом додем хело қаноатмандем. мо аз аввал тамоми қувваамонро сарф кардем. ман оромона бозӣ мекунам ва ба даста бо тамоми қувваам кӯмак мекунам. хави ба ман гуфт ки чӣ гуна Осимхенро боз дорам. ана мухлисон бошанд ба мо хело кӯмак карданд. онҳо имрӯз 12-умин бозингар буданд. ҳамаи мо хело хурсандем ки ба чорякфинал роҳ ёфтем. бори аввал дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кардан ва беҳтарин бозингари дидор шудан бароям шараф аст.
ғалабаи дастаро ба кулли мухлисон табрик мегӯям ва умед ба пирӯзиҳои баъдии Барселона мебандем. Ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. То наворҳои баъдӣ танзияту хонаобод бошед.